ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Бо шумо ҳастам Абу Мудассир. Худованд шумо ва наздикони шуморо дар паноҳаш нигаҳ медорад. Албатта дӯстони азиз, орзуи ҳар як мусалмон ин аст ки то намурда худованд насиби рӯзии ҳар яки мо бигардонад, тоату ибодат ва зиёрати макони муқаддас Макка, Мадинаро ва Каъбаро. албатта орзуи ҳар як мусалмон ҳамин аст. Аммо дар сомонаҳои иҷтимоӣ баъзе наворҳоро мебинем, ҳам хандаамон мегирад ва ҳам дар тааҷҷуб меафтем. аз сарлавҳаи навор, аз сарлавҳаи видеои мо бар шумо маълум аст чиро дар назар дорем. дӯстони азиз, як наворе дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр гардид. мутаассифона мо наметавонем ҳамон наворро дар канали худамон гузорем, зеро ютуб далид мекунад ё ин ки ягон жалбе бар канали мо мерасад. мутаассифона барои наворро пурра дидан чикор мекунем? Дар комментария дохил мешавем. Дар ҳамон ҷо силкаи телеграм канали мо ҳаст. дохили ҳамон силка мешавему ҳамон наворе ки нисбати ана ҳамин сарлавҳаи видео, яъне ки бо шайтон дар ҳаҷ селфи карданро метавонед пурра тамошо кунед ва ҳатман бовар кунед, ҳам дар тааҷҷуб меафтеду ҳам каме ханда мекунед, барое ки як ҳолати хеле аҷоиб аст. инсонҳо бовар кунед як корҳое мекунанд, худованд ҳаҷашонро қабул кунаду моро низ ба ҳамон макони муқаддас бирасонад. Амин. дӯстон, ширкати дороҳои гиёҳӣ дороҳои оригинал ва турани тозаро ба шумо тавсия медиҳем. экумени паста барои простатит ва мардонагиро ба қувват кардан, самиуван барои бузбалашави весгирӣ ай 12 то 15 килоро вес медиҳад, миноксил барои мӯи сарваришро ҳафз кардан ва баровардан, пигменто барои касалии пӯст ва бемории пес, крем френк барои муҳлати камхӯбагиро тӯлонӣ кардан ай 20 то 45 дақиқаро, фатзор барои харобшавӣ ай 8 то 12 килоро хароб мекунад ва ҳамчунин дороҳои кирм барои кӯдакҳо ва одамои калон. метавонед бо боварӣ аз ширкати дороҳои гиёҳӣ дороҳои худотонро заказ кунед. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия ҳаст ва ҳамчунин агар Москва боша ба тамоми метро доставкаш бепул. марҳамат.